вале айни ҳол бе шартнома ба артиши Русия қабул мекунанд ба ҳеҷ як давлате ба ҷанг сафар накунед. Барои шаҳрвандии ӯ кишвар шида ҳатман регистратсияшон кунед. Агар 10,000 отписатсия кунӣ парво надоред. Отписатсия кунед, блок кунед канали мера. Ширкати Шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. Ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ, барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед, лайк мондана фаромӯш накунед. Оиди муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд камтарак хабарҳои нав мерасонам, видеоро дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. Яъне бо як қарори нави президенти Федератсияи Россия дирӯз ба имзо расид ки муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд ва мехоҳанд ки ба артиши Россия сафар кунанд, аз инҷа пас бе шартнома метавонанд ки ба артиши Федератсияи Россия қабул карда шаванд. Ва ё касоне ки соҳиби душаҳрвандӣ мебошанд, яъне шаҳрвандии Русия ва шаҳрвандии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ин гуна шахсиятҳоро низ ба артиши Федератсияи Россия даъват карда мешаванд ва инчунин гуфта мешавад, пештар вақтҳо бо тариқи шартнома ба артиш қабул мекарданд, вале айни ҳол бе шартнома ба артиши Русия қабул мекунанд ва дар ҳолате ки агар касонерам шаҳрвандии Русияро надошта бошанд, ӯвора ба артиш қабул мекунанд, соҳиби шаҳрвандии Россия мешаванд. Ва як чизи муҳима дар инҷа қайд кардан мегзарам ба ҳаматон. Хитон медонед ки айни ҳол дар Федератсияи Россия чӣ гуна вазъият ҳастад, яъне ки бо Украинаро дар назар дорам. Ва Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин бора ба шаҳрвандони худ огоҳ карда гуфт, ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар хориҷи кишвар ба ҷанг сафар мекунад, нисбати ӯ шаҳрванди тоҷик парвандаи ҷиноӣ оғоз мешавад ва ба ҳабс гирифта мешавад. Ба ҳамин хотир ман гуфтаниям ба ҳаматон ки ба ҳеҷ як давлате ба ҷанг сафар накунед барои шаҳрвандии ӯ кишвар шида ё барои ягон сума шида. Дар умум бигирем, агар хизмат кардан дар ватани худмон хубтар мебошад ва ҳар чизе ки ба муҳоҷирот тааллуқ дорад мо пешниҳод мекунем. Ба ҳамин хотир ва дар ҳаминҷа як чиза қайд кардан мегзарам, хоҳиш мекунам ки дастгирӣ кунед. Ассалому алайкум ба ҳама подписчикои канали Юрист TJ. Конкурси нав дар канали мо сар шид. Барои шумо 750,000 рубл ҷидо кардем. Билетҳои мо арзонанд. Ба мисли ҳар вақта 200 рубла дар бар мегирад. Касое ки мехоҳанд конкурси мо билет бихаранд, инами картаи Сбербанк да сумтона метавонед ки партоен. Ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Ногуфта намона, конкурси мо ҳамагӣ 4000 билет дорад. Чӣ қадаре ки билета бисёр хариден, мо ҳамун қадар тезтар рӯзи финала аниқ мекунем. Билетҳои мо арзонанд, боварӣ дорам ки тез тамом мешаванд ва финала аниқ мекунем. Чектона метавонед ки инами рақамҳода дар WhatsApp қатъи номтон рӯй кунед ва ҷошда билети шуморо рӯй мекунем. Конкурси мо ҳамагӣ 46 дона приз дорад. Шоҳҷоизаи конкурси мо 1 дона конверти 100,000 рубла, 5 дона конверти 50,000 рубла, 10 дона конверти 20,000 рубла, 10 дона конверти 10,000 рубла ва 20 дона конверти 5,000 рубла. Шансае даст натиен. Билет бихарен, соҳиби ина ҳами пуло мешен. Бозии мо нав сар шидагиай. Ҳаматонда муваффақият. Студия Бахтовар нависондай. Брай яка шарманда кардӣ. Бо хаёл кардам патент атминӣ чидар. Ман фикр мекунам патент ҳеҷ вақт атминид намешавад ва шумо худтон ақл дорен. Оиди масъала суҳбат накунам мешавад. Авазов нависондай. Ассалому алайкум бародар, ман патент сипоридам. Вақти получат карданда регистратсия ба зада набиромад ва рафтем айсари дигар регистратсия кардем. Бо рафтем получат кардан, патента аннулировать кардан. 1 сола дар ин ҳолат ман метавонам граница перескат кунам. Как гости ҳар 3 моҳ пас. Дар ҳолате ки шумо патент сипоридани мешен, ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки аввал регистратсияотонро проверка кунед. Чунки дар ҳоле ки регистратсия дар база дани набоша, патенти шуморо наметиҳанд ва дар ҳақиқат 1 сол патент гирифта наметонед. Дар ин ҳолат шумо как гости 3 моҳа омада метонед. Бале, вале дар ҳолате ки 3 моҳат буд мешава, аз Россия меброй, 3 моҳи дига ҳаққи даромадан надоред. Саманов нависонда. Ассалому алайкум, ака дар шаҳри Москва бе патент қапидан. Через суд биромадам, штраф кардан, насипорида граница биромада патент кардан, метонем илтимос ҷавоб битен. Через суд биромада бошӣ, штраф кардаги бошанд ва штрафа
албатта наспорида бошӣ, ана ҳамин метавона ки въездитира маҳкам кунад. агар видварения ё депортат кардагӣ набошанд, просто штрафат кардагӣ бошанд, ана ҳамин аз споридани штраф метавона ки тира въездита маҳкам кунад. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, мо падару модару аз Тоҷикистон оварданием ба Москва. 5 рӯз дар Москва местам. баъд ба зиёрати ҳаҷ равон карданием ба розигии Аллоҳ. Савол акай Сорбон: дар Москва падару модару регистратсия кардан дар кор ҳаст ё ки не? Пешакӣ раҳмат. агар 5 рӯз истоданӣ бошанд, шумора зарури регистратсия кунӣ намеояд. вале агар аз 15 шабонарӯз зиёд истоданӣ бошанд дар Федератсияи Россия, ҳатман регистратсияшон кунед. Раисов нависонда: ассалому алайкум бародар, масъалаи бо оилаҳоямон зиндагӣ карданро камтар маълумот биден. барои аз 3 моҳ зиёд зиндагӣ кардан чӣ бояд кард ба ғайр аз патент? ба ғайр аз патент ягон роҳи дигар надорад. қонуни давлат барои занҳо дигару барои мардҳо дигар нест. яъне ки Федератсияи Россияро дар назар дорам. барои ҳама як мебошад. ҳар касе ки бисёр истодан мехоҳад, вай гости дар мигратсиони картаи худаш қайд намекунад. албатта ки патент қайд мекунад, вале дар ин ҳолат бояд ҳатман патент дошта бошад. вале бисёре аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон оилаҳои худшонро вориди Россия мекунанд ва ба ҳамун мигратсиони картаи гостишон 1 сол ё ки 1.5 сол қарор мегиранд. лекин ин риск ай, агар ки дастгир кардан бо проблема мекунанд. ғаниев нависонда: ассалому алайкум ака, бачаҳои дар Россия қарор доранд, бо патент кор мекунанд, армия мебаранд ё не? Пешакӣ раҳмат. оиди масъалаи ба артиш бурдани шаҳрвандони хориҷӣ дар Россия, ма дар аввали видео ҳамаша фаҳмондам ба шумо. филм нависонда: ассалому алайкум ака, оиди қонуни нави Путин дар бораи даъвати муҳоҷирон ба артиши Россия, оё аз ин ҷо пас маҷбурӣ мебаранд? ҳамира хуб мефаҳмонден, раҳмат. саволи хуб додӣ. ман дар аввали видео ҳаминҷаша қайд накардам. ин чиз маҷбурӣ нест. шаҳрвандони хориҷие ки дар Россия қарор доранд, ба хоҳиши худшон агар рафта муроҷиат кунанд, қабулшон мекунанд. маҷбураки ягон каса намебаранд. вале боз касе ки дар ҳамунҷа қарор дорад, дар амал, дар практика рӯзҳои наздик дида мешавад ки қонун чӣ гуна амал мекунад нисбати шаҳрвандони хориҷӣ оиди ба артиш бурдан. анвар Саадуллоев нависондай: акам моне, ихели видео намонен, ин хушхабар нестай, шумо одаморо фиреб кардесен. ма ягон каса фиреб накардесам. мумкин дар назари ту фиреб тофта бошад. ҳамин видеода ма гуфтагием ки муҳоҷирон метавонанд дар Якутия ба як адрес рафта проблемаҳои ҳуқуқии худшон ҳал кунанд. магар ин хушхабар нест. бепул шуморо ёрдам кардан хушхабар набоша, агар дигар комментария нанависон дар видеои ма. исмонов нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон, муҳоҷироне ки шаҳрвандии Русияро надоранд, онҳоро ба хизмати ҳарбии Русия даъват мекунанд ё ин ки не? илтимос ака ба саволам ҷавоб диҳед. ба хоҳиши худшон агар рафта муроҷиат кунанд, бале, ба артиши Русия қабул мешаванд. зиндагӣ зебос нависондай: акай Сорбон, ҳар сутка ё 1-2 видео мекунен. ташаккур, миннатдорем. мо муҳоҷирон аммо навори бозрасии давлатии автомобилиро 1 моҳ зиёд мешавад ждат доштам. ҳазор раҳмати калом барои тамошо кардан видеоҳои мора ва оиди кормандони гаӣ, яъне ки оиди қонуну қоидаҳо ҳаракат дар роҳ, оиди қонуну қоидаҳои шафёро гуфтестай, касе ки розӣ бошад дар ҳамин бора видео кардани мада дар комментария бинависонед. худо хоҳад ягон ҳафта пас дери дер видео мекунем, мепартоем. чунки ман ҳамун моддаҳоро ҳамаша аз худ накунам, агар аз пеши худам видео карда наметавонам. зиёда аз 100 модда мебошад дар уҷа. ҳамаи ура дарёфт кардаву фаҳмондан дар кораи бародар. ғоибов нависондай: неки ахмақ карди одаморо қатъи ҳамихе рекламаҳот. ахир отписатсия мекунем айта. агар 10,000 отписатсия кунӣ, парво надорам. барое ки ҳастанд нафарое ки боз дастгирӣ мекунанд. рекламаҳо ба як кас не, ба як кас дар кор мешавад. касе да маъқул нест, тамошо накунен, отписатсия кунен, блок кунен канали мара. борон нависондай: ака студентски меган, ҳамин ростай мешавад тайёр кунем. дар Федератсияи Россия дар назар дошта бошӣ, агар оиди ҳамин масъала ма як видео кардагием, як ҳафта пеш тақрибан, бидро дар канал ҳасте, тамошо ки ҳамаша фаҳмондагием. як каси дига нависондай: ассалому алайкум ака, раҳмат барои видеоҳот. ҳама хабарои дар кориро доимай худат мефаҳмем. як савол буд ака, ман 1 моҳай суми патент надодум. Тоҷикистон бурам, дар аэропорт депорт намекунанд, 1 моҳ бекор будам. то ҳамин моҳе ки супоридагӣ нести, патент супорда бошӣ, вақте ки дар аэропортам агар дар таможни аст патент пирсидан ва метавонӣ ки ҳамун чекҳои пештараро нишон битиву бигзарӣ. вале баъзе ҳолатҳое ҳастае ки намепирсанд патент. баъзе ҳолатҳое ҳастае ки вақте ки мигратсиони картаро аз дастат мегиранд дар аэропорт, мисол регистратсиятам мепирсанд, патентам мепирсанд, вобаста аз настроенияи ҳамун таможникҳо ай чиз бародар.
тамошобинони азиз ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.